دو پهلوان ازبکستانی محسن اسام‌الدینов و شیرعلی جورایف در اولین مسابقه клубҳои варзишии гӯштингирии тоҷикистон ширкат карданд ки алон рақобаташон натиҷабахш нест. муҳсин як огоҳӣ дорад ба талоши ҳарду хеле суст ба назар мерасад. дар тоҷикистон ин мусобиқа бори аввал баргузор шуд. се легионер ҳар як клуб ҳақ доранд ки баромад намоянд ва имрӯз ҳайати клубҳои варзишии тоҷикистонро бачаҳои ӯзбекистон ҳам мукаммал карданд. ҳам зоҳид, шералӣ ҷураев, муҳсин исомиддинов ва чанд тан ҷавонони дигари кишвари ҳамҷавори мо аз ӯзбекистон дар рӯзи ҷашни забони модарӣ ин чорабинӣ баргузор шуд ки ба тоҷикистон омаданд. танбеҳ ба муҳсин дода шуд. Dargina raqami do dari raqomat Ahmad Rustamov az klubi varzishi Ro'y Hasos Olimpiya Romadastomon. Muxuri vazni ba izofai 86 kg klubi varzishi Ro'y Hasos va klubi varzishi Jur'at. در گلمی رقمی یک المپیاد نصیبی شیرعلی جورایف از کلوب ورزشی سپیتامن. گلمی رقمی یک بخوری وزنی تا 71 کیلوگرمی